Салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеоро ки имрӯз дӯстон чӣ хеле шумо медонед дар бораи ҷиноай, дар бораи чизҳои тарснокай ва пеш аз видеоро ки сар кардам ба шумо гуфтани ҳастам ки касе ки аз ҳамин ҳамун роликҳо наметарса ҳамун одамо тамошо кунад. Тайёре дӯстон? Тайёр бошед, сар мекунем. Рафтем. Дар дунё ҳаст чизҳои ғайриодие ки ба китоби рекордҳои Гиннес даромадаанд. ва дӯстон, ҳастанд одамоне ки аз пушти чӣ чизҳое нашуда рӯҳи худашонро ба шайтон мефурӯшанд. ва дӯстон, ба гуфти шумо ин қадар солҳое ки мо дар YouTube тамоми видеоҳои тарсоварро мебинем, инҳо ҳамаш монтаж аст ё ин ки ҳақиқат дорад? Фикру ақидаи шумо дар ин бора чӣ аст? Дар комментария нависед. ин видеоро дар Бразилия ба навор гирифтанд. дӯстон, худатон бинед ки рӯи ин кирм аст ё ин ки ягон чизи дигар намедонам, лекин ба рӯи инсон хело ҳам шабоҳат дорад. одаме ки ин видеоро ба навор гирифт худаш мегӯяд ки ман хаёл кардам ки инро ягон одам худаш кардааст, лекин вақте ки ман инро аз наздик дидам, танаи ӯ ба мисли кирм буд, лекин чашмон ва лабҳояш ба мисли одам. тамоми олимонро ҷамъ мекунанд ва мехоҳанд бифаҳманд ки ин чӣ намуди кирм аст, дар табиат вуҷуд надорад. як сайёҳи ҷавон ба Малайзия меояду дар даруни ҷангали он ҷо мегардад ва чӣ коре ки мекунад, онҳоро ба навор мегирад. лекин баъд аз чанд лаҳза ин шахс як овози хело ҳам даҳшатнокро мешунавад ки ин овоз на ба овози ягон ҳамун ҷонвар ва на ба овози инсон монанд буд. барои ҳамин бо камераи худаш инро пеш меорад ва мебинад. ва ин ҷавон хело ҳам зиёд метарсад, аз ин ҷо меравад. ва ин ҷавон худаш мегӯяд ки баъд аз дидани ман хаёл мекардам ки касе аз қафои ман маро таъқиб мекард. ду ҷуфти ҷавон дар вақти ба хонаашон баргаштанд, дар даруни мошин худашонро ба навор мегирифтанд. аммо баъд аз якчанд лаҳза бинед ки дар сидени қафо як чизи хело ҳам аҷоиб ба онҳо менигарад. ин чиз дар кадр танҳо 2 ё ин ки 3 секунд истод ва баъдан чӣ хеле ки пайдо шуда буд, боз ҳамон хел нобуд шуд. ин ду ҷавон вақте худашон ба хона бармеоянд, камераро аз назар мегузаронанд ва ин наворро мебинанд, шок мешаванд ва аз тарси хело ҳам зиёд намедонанд чӣ кор кунанд ва ин наворро бе ягон монтаж ба сайтҳои интернетӣ паҳн мекунанд. дар комментарияи ин видео ҷанг ҳастам бигем дӯстон мешавад. як хел аз онҳо менависанд ки ин рӯҳи ҳамин ҷангал аст, як хелашон менависанд ки дар ҳамин роҳ як кас аварӣ кардааст ва ин рӯҳи ҳамон одам аст, лекин аниқашро ягон кас намедонад. ба гуфти шумо дӯстон, ин чӣ аст? фикру ақидаи шумо дар ин бора? ин видеоро бошад дӯстон дар штати Кангас ба навор гирифтанд. чӣ хеле ки мо дида истодем, як духтар бо саги худаш дар даруни площадка гашта истодааст ва ин духтар сагашро ба назди худаш мехонад, аммо ин саг аз ҷояш намеҷунбад ва ин духтар ҳайрон мешавад, ба назди сагаш меояд ва мебинад ки аз пушти решотка як чиз ба онҳо нигоҳ дорад. дар комментарияи ҳамин видео навишта шудааст ки гӯё ки ҳамин чиз сагро метавонад идора кунад. барои ҳамин саг аз ҷояш наҷунбид ва соҳибаш ба назди ӯ омад. ва бисёре аз одамон мегӯянд ки
ҳайвонҳо чизҳое ки аз он дунё аст ва мисли ҷин ё ин ки ягон чизи дигарро метавонанд бинанд. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид. Дӯстон, агар шумо хоҳед ки мо зуд видео барорем, дар комментария ягон чи нависен, дар видео лайк монен, видеоро поделитсия кунен. аз шумо дастгирӣ дӯстон, аз мо пешравӣ. Хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.